رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید چهار طایفه دیگر هم Алло, Labai. салом алейк. Alaikum salam. Чӣ хеле сайшам ҳолсӯзӣ? Meша shukrone Khudovand. Хонагиҳо чӣ хеланд? Ҳама сӯза? Meša hamma so'zan. Ey bacha, xonavodат azob kashidesa ki bachama kaymiman bo'sha. Чӣ? Alo. Alo, Rahman Ali. Alo. Блядь, телефон молчи. Сайшаму Фит Рахмон Тимур Фит Сайшаму. ай тақдир медидай ҳами қисмати талх кира ба раҳи бад кира ба раҳи руст қисмати ма шидакшур қисмати модар талх сахтира нафаҳмидам модар каши дард шид рӯзи мо сиё рӯз ба рӯзи мо мегзара ҳаёти модар шитал талхира боз мечаша оби чашмони модар мереза қатра қатра дар ғарибӣ сахт азоб модарай мо бехабар дар ин мулки ғариб надорам хонаву дарди мара ки мефаҳмо танҳо худованд худоё кай мебаром аи дунёи ғам занг мезанам ба хона модар салом алейк модарҷон чӣ дард дорӣ нафаҳмидам дарди модар қисмати ма ҳамин буда чӣ кор кунам модар ҳози дар панҷара шештагӣ доди ғама сар додесам эй модар тифл мондам азу модар рӯи ту дар ёд нест қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар чунки ту имрӯз модар кӯи ту дар ёд нест тифл мондам азу модар рӯи ту дар ёд нест қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар чунки ту имрӯз модар кӯи ту дар ёд нест Дар жони дил фархон шуди ҳозир фаҳмидам дар пишти зиндони душанбе чӣ қадар нолидам баъдира фаҳмидам ки ман чӣ қадр пушаймонам гапи модору падора гӯш накарда беимонам и дили ма кафида ба хотири ӯ шида и дили ма дарида ба хотири оби чишми шакарстад бахшиш пирсум нестум ранги аввал нестум аммо бачаги ҷой намоса қадабар бад акай олим камера чӣ гапишти се бародар инҷа даату камера кадамура богар саҷикри худованд ки доимо дорад қатидай ҳайфи ма фарзанди ҷои мо дар дӯзахе ай пишти сигарету нашабан гафиён надидам хирсангира ҳеҷ вақт очаҷон агар ки шуморо бо фуратон дар дӯзахе нашем ва гапи шайтон накунем иншолло дар биштем тифл мондам азу модар рӯи ту дар ёд нест қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар чунки ту имрӯз модар кӯи ту дар ёд нест тифл мондам азу модар рӯи ту дар ёд нест қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар чунки ту имрӯз модар кӯи ту дар ёд нест мара мегуфтам мемонӣ ай азизи наздик ва ки ҳамшин шидӣ кишидат дар рафиқ сӯзиши устуғон дар нӯки сӯзана кайф ва дастуи хидм ҷавонӣ ма кардам ҳайф модар бахшиш мепурсам бо як бори дигар хатои ма фаҳмидам эй модар фаҳмидам дар маҳбас осона набудай зиндагӣ карданам эй модар тифл мондам азу модар рӯи ту дар ёд нест қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар чунки ту имрӯз модар кӯи ту дар ёд нест тифл мондам азу модар рӯи ту дар ёд нест қомати ту чашми ту абрӯи ту дар ёд нест дар суроғат мезанам худро ба ҳар як кӯю дар чунки ту имрӯз модар кӯи ту дар ёд нест